ассалому алайкум бародаро, созин хубин, саломатиатон хубай. Як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас, навор боварӣ дорем, ҳаматон дар маъқул мешавад. Дӯстон, то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман хуб нашавен. ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебарояд. дӯстон, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон, фикротон ҳатман дар комментария нависед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл, 155 сомони тоҷикӣ. авора сар мекунем, рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳо. якум мошини фурӯшии мо ҳаст Nissan Sefiro, соли барориш 1998, кузуфи седан, ранг бошад сафед, объём мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш таъмирофаш то моҳи феврал ҳастай. 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатҳои мошин 9 моҳи дига ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтесай 16000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 102000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтаи савдо мешавад, алишам мешавад. вариантҳо бошад пешниҳод кунед. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экран дар занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо ҳаст Toyota Mark D, соли барориш 1996, кузуфи седан, ранг бошад сафед, объём мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка, ходовой 100% кондитсионер кор мекунад. ба наздики гуфтаи ҳуҷҷатҳош буд мешавад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтесай 19000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 121000 рубл. чихеле ки дар раст мебинед ҳолати мошин хубай. харидори аниқ бошад гуфта арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экран дар занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо аст Opel Mantray, соли барориш 1997, кузуфи внедорожник, объём мотор бошад 3.1, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. мега мотор, коробка, передок 100%, ходовойшам созай, краска гуфта лакаш сӯхтага, як краска мекунӣ. тамом харидори бошӣ ай пешу суҳбат мекунем, бо савдо мешавад. техас моторша нав 2 моҳши гуфта каданша фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтесай 26000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 166000 рубл. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экран дар занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Nubira, соли барориш 1998, кузуфи универсал, ранг бошад сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сентр замок, ҳамаи дарҳо ва дари багаҷ пулқатӣ кушода маҳкам мешавад. 4 электропакет дорад. ҳуҷҷатҳои солонааш 100% ҳамаш то 10 июни 2022 ҳастай. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтесай 18000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 115000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтаи савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони панҷум Daewoo Lacetti, соли барориш 2005, кузуфи седан, ранг бошад сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест дӯстон. қарор дорад мошин дар шаҳри Бохтар. нархша бошад гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 160000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад гуфтай. марҳамат барои маълумоти бештар дӯстон, дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва ногуфта намонад дӯстон, як бор дига такрор мекунем ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебарояд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. шашум мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Nexia, соли барориш 1996, кузуфи седан, ранг бошад сиёҳ,
мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, германския документ дорад, балонош навай, ходовоишсозай, мешини фақат ҳай мекини ягон камбудӣ нестай, срош нафрӯхта мешава гуфтае, қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро, нақша боша гуфтесай 9500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 60000 рубл. харидор аниқ боша гуфтае савдо мешава, алишам мешава. марҳамат вариантҳо боша пешниҳод кунем гуфтае. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештараи хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи охир шакта арзон намешавад. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳаст. Audi A4 соли барориш 1996, кузофи седан, мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад, газ, бензин, коробка механика. мошин гуфтае баллонҳои нав дорад, ходовои навай, акклиматори нав, магнитофон, монитор нав, задагии пусидагӣ умуман гуфтае мошин надорад, гази Евро 4 қати фақат гаштагаи 2 бампер гуфтае краска мекард, тамом камтарак, дигар ягон камбудӣ надорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтеста 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 160000 рубл. харидор аниқ боша гуфтае бо камтар савдо мешава. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарам эълони ҳаштум Daewoo Espero соли барориш 1997, кузофи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8 сӯзишворӣ бошад, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, мега раднои краскаи хича ягон бор краска кадагӣ нестай, ходовои мотор 100%, срош нафрӯхта мешавад, сумда зарур гуфта қарор дорад мошин дар ноҳияи Конибодон бародаро, нархша боша гуфтесай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 96000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае савдо мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ мо аст. Opel Corsa соли барориш 1996, кузофи седан, ранг боша кабуд, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, гуфтае фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтесай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 115000 рубл. харидор аниқ боша гуфтае савдо мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст. BMW 5 серия соли барориш 2002, кузофи седан, авиамотор бошад, W5 сӯзишворӣ бошад, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, мотор, коробка 100%, срош нафрӯхта мешавад, сум дар кора гуфта қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 224000 рубл. харидор аниқ боша гуфтае савдо мешава, алишам мешава. марҳамат вариантҳо боша гуфтае пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои бародар занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ мо аст. BMW 3 серия соли барориш 1992, кузофи седан, ранг боша сафед, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша, газ, бензин, коробка механика. мошин гуфтае задагӣ пусидагӣ надорад, дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтестай 10700 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 68000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед, мошин алишам мешава. вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ мо аст. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1997, кузофи седан, ранг боша сабз, авиамотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, срош нафрӯхта мешава гуфтае қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтестай 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 224000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае савдо мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охира тамошо кардед, дастгирӣ кардед. зиндаву сарбаланд бошед. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба навъи мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.